Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед, зангувачаро пахш кунед, то ин ки навори навбатии моро хонаи фурӯширо бубинед дӯстон. Хоб айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Картигинский, се тарафи роҳи Ваҳдат, инҷо банисаи док мегӯянд дӯстон. Аз ин тараф бошад роҳи тарафи повороти аэропорт, мазор, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин тараф дӯстон. Картигинский 3, 6 сотиқ замин, обши 3 дар хона, квадрат 88. Аз ана ҳамин ҷо дӯстон, аз шоҳроҳи Калон то хона 3 километр роҳ аст. маршруткои 5 меравад дӯстон, ана маршруткои 5. Аз Конечно 5 то хона 800 метр роҳ. Хоб дӯстон, то охири видеоро тамошо кунед. Номерои соҳибхонаро мебинем. Номерои мо дар поёни экран. Барои реклама ҳатман занг занед, муроҷиат кунед, кӯмак мерасонед. Хоб дӯстони азиз, ана ҳамин роҳе ки аз кӯча ба тарафи хона меёд, аз роҳи шоҳроҳ ба тарафи хона. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин ростаки аст дӯстон. Дарвозааш аз ана ҳамин ҷо сар мешавад. 3 километр гуфтем аз роҳи шоҳроҳи Калон то даруни хона, аз канечкаи маршруткаи 5 то хона 800 метр роҳ аст дӯстон. ана ростаки битони хона аст дӯстон. дарвоза ана ҳамин ҷо сар мешавад. ҳозир рафта аз пеши хона ба навор мегирем дӯстон. ростаки ана хел мошин мешавад, раҳи мошин, ҷо ҷои мошинмонӣ. аз ин ҷо лесниса мешавад дӯстон ба тарафи хона. хоб дӯстон, метавонед аз ин тараф роҳ кунед, аз тарафи дигари битон ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. заборро бинед, то баланди битон бардоштагӣ аст. ростаки ана ҳамин хел мешавад хона, то аз ана ҳамин тарафа девол ростаки, аз ин тарафаш ана битон цементблок аст дӯстон. ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Картигинский 3, замин 6 сотиқ гуфтем, обши 3 дар хона 88 квадрат. обаш дӯстон як бочка яктона ҳаст. камбуди нест, светои шаҳрӣ. ҳозир даромада аз даруни хона тамошо мекунем дӯстон. боз маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб ростак як калидор мешавад дӯстон. аз тарафи дасти чап якум хона, хонаҳо бо чизи чораш фурӯхта мешавад. дуюм хона ростаки зал мешавад дӯстон. тризаҳояш пластик, решоткаам гир ба гир дорад. аз ин тараф кухни дӯстон, кухни гарнитур. полаш кафел. ростаки бошад санузел дӯстон. се дар хона, як то санузел, як то кухня, ошхона.
на бучкаи 1 тонна об дӯстон. Напори обаш ҳам соз аст, ягон камбудӣ нест. инҷо метавонед як ошхонаи дигар кунед дӯстон. роҳ гуфтем ки ҳанамихе забор ҳанами битон сар мешавад ростаки аз ин лаваш ана заборе ки цементблок аст. поёндам ҳавлӣ барои мошинмонӣ ба навор гирифтем дӯстон. аз пишти ҳанами битон ҳавле ки ба навор гирифтем ҷои мошинмонӣ лестница ба тарафи хона аз ин тараф. обши 6 сотиқ, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Картигинский, 3 дархона, 88 квадрат. хонао дӯстон ба кирпичи сурх бардошта шудааст. нархи ин хона $36,000 амрикоӣ муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 917 08 05 14. як номер дигар российский аст дӯстон. Россия +7 901 908 84 64 WhatsApp дар ана ҳамин номер занг мезанед дӯстон. маълумоти пуррара соҳиби мулк медиҳад. хоб, нафароне ки бори аввалан дар канал обуна шавед, лайк монед, дар комментария баҳогузорӣ кунед ва нашуд хонаи фурӯшӣ номерои мо барои реклама мондагианд дар таи экран занг мезанед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори ояндаи мо.